рӯз сешанбе 4 апрели соли 2023 миллиардер политик 45-ум президенти Амрико Доналд Трампа дар Нью-Йорк ҳабс мекунанд. Яъне ки ин ягона чунин ҳолате дар таърих ки бо унам рух метавад дар Амрико. Ва агар ки ту бихоҳӣ ки чунин ҳолат бо дар сари ягон президенти дига ё ки президенти пешинаи ягон кишвари дига ҳам биёяд, лайк мон дар видео. ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали Исем Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Ва пеш аз видеоро сар кардам бародарон маълумот барои мухлисои варзиш. Агар ки ту гадат карда бутони худ ягон бою бозира, ту метавонӣ дар бурди ӯ пул кор кунӣ. Барои регистратсия кардан дар сайт ссилка дар комментария закрепиш дега фаромӯш накунед, дар оҷа бо промокода барои бонус ба даст овардан. Акнун оғоз мекунем аз оне ки ҳамаш чӣ хел оғоз шид. Экс-президенти Амрико Доналд Трамп, яъне ки президенти пешинаи Амрико, дар социални сети худаш эълон мекунад аз оне ки ӯра дастгир мекунанд ва одаморо даъват мекунанд барои митинг, то ки ӯра ҳифз кунанд. Оё метавонад ки дар ин кор Доналд Трамп хайпават кардиста боша? Ин гапи ман камтар як нестандарт наметавад. Чӣ хеле хайпават кардиста? Действительно гуноҳ кардаги ва ӯро арест кардистан дар ин кор чӣ хеле мешавад хайпават кунӣ? Ва ин кор чӣ хеле метавонад таъсир барасонад дар вибори соли 2024 ки ҳамчунин Доналд Трамп дар оҷа номзадӣ дора ва метавонад ки интихоботда иштирок кунад. Дар болои ҳамаи кор арест бо чӣ хеле метавонад иштирок кунад? Барои ҳамин хотир видеоро то охира подробно тамошо кунед, мефаҳмед. Ва ба ғайр аз ин NBC хабар метавад дар бораи оне ки тайёрӣ дидестиянд мақомоти қудратӣ барои дастгир кардани Доналд Трамп, лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда дастгирӣ рух метавад 4 апрел. Ва ногуфта намонад ки чунин ҳолате ки гунаҳгор кардан ва дастгир кардани президент якумин бора дар 150 соли охир. Мувофиқи маълумотҳои New York Times, охирон чунин ҳолат рух додагиай соли 1872 ки дар он вақт дастгир мекунанд президенти пешинаране действующий президента Улис Гранта. Албатта ки дар ин ҷо хеле ҳам ҷолибай сабаби дастгир кардани ӯ рондани нақлиёт бо суръати баланд. Ҷолибиш дар ин ҷо чие ки соли 1872 чӣ гуна нақлиёт? Бале, ароба дар асп буд. Як чизда ман зато роҳат кардистам. Чишда бугин, камтар фикр кунед. Агар угадат кардин, лайк монед. Угадат накардин, комментария бинависен ки угадат накардин. Он ишда ки аллакай бинен ки дар Амрико дар соли 1872 чунин ҳолат буд ки президента метавонанд гунаҳгор кунанд ва дар коршава суд кунанд. Ва ин ҳолат аллакай соли 2023 дар асри 21 бо мо дидистем. Ин нишонаи онера дора ки нишонаи чиро дора? Дар комментария шумо бинависен, ҳамаша ма бугум. Ва албатта ки Доналд Трампа барои бо суръати баланд рондани ароба гунаҳгор намекунанд. Ӯра гунаҳгор мекунанд бо 34 гуноҳе ки дар асоси ворид кардани тағйироти иловаҳо бо ҳуҷҷатҳое ҳаст ки дахолат мекарданд дар интихоботи соли 2016. Яъне ки ба гуфти гунаҳгор кунандаҳо ин документҳоро қалбакӣ кардагиай ва иловаву тағйиротҳое ворид кардае ки натиҷаи интихобота тағйир додиянд. Асосан основания гунаҳгор кунанда ҳамияе ки Доналд Трамп харидагиай одамоеро ки маълумот доштанд, то ки ӯ маълумота пинҳон бидоранд. ҳамин хел мисол мегирем ситораи филмҳои ки на ҳама бояд тамошо кунад. Сторми Дэниелс ки номи асосиш Стефани Клиффорд, сурати сар болои экран мебурад, мебинед ӯзи шумо. Як чанд рӯз пеш аз интихобот пешниҳоди адвокати президента Майкл Коэна қабул мекунад дар бораи паҳн накардани маълумот ба эвази $130,000. Кадом маълумота бояд паҳн накунад? Яъне ки ҳамон маълумоте ки дар рафти интихобот метавонад таъсир кунад. Албатта ки Доналд Трамп рад мекунад онеро ки ягон хел алоқа дора бо ин актриса, лекин актриса худаш мегӯяд ки ӯ вохӯрдагӣ ҳастанд. Соли 2006 дар турнири оид ба голф ва баъдан вақт гузарондагианд дар як ҳуҷраи меҳмонхона. Акид намедонам чӣ вақт гузарондагианд, хеле вақт як ҷоя гузарондианд. Ба яке аз маълумотҳо на танҳо дар ин меҳмонхона вақт гузарондан тамоман ягон минут ё ки ягон соат, хеле мувофиқ вобаста аёни мекунад ки Доналд Трамп мисол чанд қадар вақт гузаронда метавонад. Ба яке аз маълумотҳо 4 сол ё гаштагиянд бигем тоҷики кадан. Баъдан бо ба телефон суҳбат кардагианд ва маслиҳат кардагианд дар бораи оне ки дар як шоуе ки барандаш Доналд Трамп буд, иҷа бояд ҳамин актриса иштирок мекард. Шоу ном дошт Ученик талаба. Лекин соли 2018 шартнома байни актрисаву сафедкунандаи Доналд Трамп қатъ карда мешавад
ва Доналд Трамп $130,000 бармегардона ва ура ҳамон хел нишон медиҳад ки как будто барои расходҳои судӣ гирифтагӣ, мега прокурор. Соли 2018 Коэн, яъне ки сафедкунандаи Доналд Трамп ба муддати 3 сол аз озодӣ маҳрум мешавад ва ҳамчунин барои гуноҳи харидан, яъне ки пора додани актриса. Ақиди сафедкунанда боша мега ки ӯ танҳо иҷро кардагиай фармонҳои президента Доналд Трампа, ки дар он вақт реальни президент буд, на ин ки экс-президент. Баъди озод шуданаш сафедкунанда давом метавонад корҳои худша зидди политика. Ба ғайр аз Сторми Дэниелс, яъне ки актрисаи пешина, боз як актрисаи пешинаи Playboy ҳам сум гирифтагиай барои хаб кардан, Карен Макдугал. Чӣ хеле ки ӯ худаш мега, ӯ ишқварзӣ, ишқошиқӣ доштан бо Доналд Трамп ва суми ки ӯ гирифтагиай барои хомӯш буданаш $150,000. Ва ҳамчунин хизматгори пешинаи Трамп Таварда $30,000 додагиан барои хаб кардан, ки баъдан ӯ мега ки Доналд Трамп ӯ вақт фарзанди беникоҳ дошт, яъне ки дар хумон чӣ хеле меган ҳаромӣ. Албатта ки корро Доналд Трамп ба кала нагирифт, ҳамаша рад кард ва гуфт ки ҳамаи таъсир расонидан, халал расонидан ба интихоботай аз ҳамада кори ҷиддӣ дар таърих. Ва албатта ҳамаи корро вақте ки Байден мешнава мефураша. Албатта гиряшам қайд кардан дар кора ки пеш аз ин кор Доналд Трамп гуфтагӣ буд ки мақсад дорад дар интихоботи соли 2024 иштирок кунад. Элвин Брек, прокурори Манхэттен, дар баромади худаш мега ки шоҳид ва доказательствои нав дора ки метавона бар зидди президенти пешина боша. Баъди анҷоми суд президенти пешинаи Амрико Доналд Трамп ба резиденсияи худаш мерава ба Флорида ва ҳамун шом фикрҳои худша дар бораи корҳои рух дода мега. Якумин суханаш сухани такрорӣ дар бораи оне буд ки соли 2020 дар интихобот бой дод. Дар он ҷо мега ки миллион овозҳо дар мусорка партофта шудагӣ буданд ки ӯ метавонистанд таъсир бирасонанд дар натиҷаи интихобот ва ҳамаи корҳои ғайриқонунӣ мега тавассути камераҳо сабт шудагӣ буд. Дар рафти баромад Доналд Трамп Элвин Брега, яъне ки прокурора, гунаҳгор мекунад ба оне ки ӯ аз ҳичи боҳона кофтаистай ва сабаби ҳамаи корҳои ӯ алоқа доштан бо миллиардери либералияй Ҷорҷ Сорос. Дар навбати худаш председатели Сорос Майкл Вашенс мега ки ин ду мард ягон хел алоқа надоштанд бо якдигариш, ягон вақт, ягон бор. Ягон доказательство нестае ки ягон хел Сорос таъсир расондагӣ боша бо Брек барои гунаҳгор кардани Доналд Трамп, мега Майкл ба CNN. Ва ҳамчунин Доналд Трамп мега ки худи прокурор преступникай барои он хотири ки хеле ҳам миқдори зиёди доказательству материалҳоро намоиш додагиай ба суди присяжниҳо ки набояд бикунад. Ва дар охири баромадаш Доналд Трамп мега ки дар 6 соли охир дар натиҷаи хеле ҳам инфлясияи калон экономикаи Амрико зарари ҷиддӣ дидагиай ки албатта ин гап рост нестай, чӣ хеле ки маълумай. Аз ин тараф мешавад ки фикрро барои чӣ бигем Доналд Трамп мега? Барои он хотире ки як фел дораи ранги Конор Макгрегор шоукниро дӯст медора ва мехоҳад ки мақсад всегда дар внимание боша, всегда ӯра диққат битан, дар бораш гап занан, вид набоша. ин хеле характеро дар Доналд Трамп дида мешавад, яъне ки яке аз характерош ба мисли Конор Макгрегор ки мехоҳад звезданутса кунад ва яхе гапош ки гапҳои беасос гап мезана ба Лукашенко, президенти Белорусия вори монандора. ба он нигоҳ накарда ки Доналд Трампа бо 34 кор гунаҳгор мекунанд, боз дар ин кор тарафи хубиш ҳам ҳаста, яъне ки чӣ? Тарафи хубиш аз тарафи халқ, поддержкаи халқ. баъди оне ки ҳамада маълум мешавад ки Доналд Трамп дар чунин ҳолат қарор дора, тарафдорои ӯ $4 миллион барои дастгирӣ карданаш ҷамъ мекунанд, барои кӯмак кардани Доналд Трамп. Ака миллиардер да ин $4 миллион дар кор мешава намешава. Гап дар ин нест, гап дар онае ки тарафдор дора. Вот в чём плюс. Албатта ки дар қасри сафедам дар бораи дастгирӣ кардани Доналд Трамп гап задан. Пресс-секретари администратсияи қасри сафед Карен Ҷан-Пьер мега ки кори Доналд Трамп муҳим нест барои Ҷо Байден ва ҳамчунин писари политик Доналд Трампи хурдӣ дар ин бора фикрҳои худша гап мезана ва флаги чапанара дар социалин сет мегузора бо чунин
навиштаҷот чӣ хел мо паст шудаем. Ва Дмитрий Песков боша мега ки мо дар ин бора гап намезанем барои он хотире ки корҳои дохилии амрико ҳай. Ну да, конечно, ту аниқтараш ҳозир дар ин ҳолат намехоҳӣ ки амрико цуда кор бигира, барои ҳамин хотир метарсӣ ягон чӣ гап занӣ. Аниқтараши хебге мешавад. Лекин официални намояндаи корҳои хориҷии Россия Мария Захарова дар ин бора гап зад ва чунин суханҳо мега ӯ. Яъне ки ба гуфти чунин коре ки президента метавонанд ки гунаҳгор кунанд, кори бадае. Хай, конечно, барои давлатҳои диктатурӣ ин кори бадае ки чӣ хел ҳайрон мешаванд ки ва наход президента бояд суд кунӣ, набояд хел бишава мегӯянд. Ва ишам гуфтан дар корае ки дар ҳамун рӯз 4 апрел дар дигар суд Доналд Трамп ғолиб мешавад. Дар ин апеллясиони суд тарафи Доналд Трамп мешавад барои барқарор кардани расходҳои судӣ аз тарафи актрисае ки пешниҳози гап задем, суратша мемонам дар бораи экран, номаш қинибадаи зубонам шикаст, чанд бор гуфтам. Stormy Daniels. Яъне ки занак иск мета зидди Доналд Трамп барои тӯҳмат кардан ва иска бой мета. Ва суд ба ин актриса фармон мета ки сафедкунандаҳои Доналд Трампда $120,000 бита, ҳамчун расходҳои судӣ ба фоидаи Доналд Трамп. Ҳамчунин ин актриса соли 2018 суд додагӣ буд Доналд Трампа барои посташ дар Twitter. Ва худи ҳамун сол заявлени ин занака суд рад мекунад. Баъдан суд ба актриса фармон мета ки $293,000 бита ба сафедкунандаҳои Трамп, ҳамчун расходҳои судӣ. Яъне ки чӣ хел мешава ин кор? Мисол мегирем, як одам иск мета да як одами дига, ӯ одам барои худша ҳифз кардан адвокат нанимат мекунад, расход мекунад дар адвокатҳо, ва одаме ки иск додагия бой мета. Ва ӯ суд метавонад ки ӯро фармон мета ки анака одамеро ки ту зиддаш баромадӣ, худ бо бой додӣ, анака ҳама расходҳои ӯра ӯ сафедкунанда гирифт ки худша ҳифз кунанда, ҳама расходҳои ӯра ту вастанавид ки. Вот и всё. Ҳамхел мешавад. Ва ҳамчунин боз $245,000 дигар фармон метавонад ки дар дигар суд бо биспора. Ва дар натиҷа адвокати Доналд Трамп ӯро дар Twitter табрик мекунад ки дар натиҷаи ҳамаи искҳое ки зидди ӯ доданд, Доналд Трамп $600,000 мегирад, яъне ки бигем адвокатҳо ва сафедкунандаҳо ва ҳамин группаш. Ва бармегардем ба 34 коре ки нисбати Доналд Трамп пешбинӣ шудагия ва ӯро гунаҳгор кардан рӯзи 4 апрели соли 2023. Дастаи сафедкунандаҳои Доналд Трамп вақт доранд ки то 8 август ягон чора бинанд ба фоидаи Доналд Трамп ва гунаҳгоркунанда ҷавоб мета 19 сентябр. Аз суд боша гуфт ки натиҷаи худша мебарора дар заседание ки 4 декабр монда шудагия. Анаку аз ҳамада ҷои муҳимаш омадак. Агар ки ҳатто Доналд Трампа гунаҳгор кунанд ҳам, ин маънои ӯро надорад ки ҳатман ӯ паси панҷара мешинад. Яъне ки метавонад просто штраф биспора ва штраф спордан барои миллиардер проблема нестай. А действительно суд бо серьёзнитараш сар мешава январи соли 2024. Яъне ки дар байни видео мо гуфтем ки Доналд Трамп дар ин кор хайпават кардестай. Яъне ки барои чӣ? Барои он хотире ки шумо фаҳмиден дар натиҷаи ҳамаи кор маънои ӯро надорад ки Доналд Трамп имена паси панҷара ҳабс мешава ва ба ҳамаи нигоҳ накарда Доналд Трамп ҳақ дорад ки номзадии худша пешниҳод кунад дар интихоботи соли 2024. Яъне ки хайпават кардани Доналд Трамп дар чие заключен, дар чӣ вобастагӣ дорад? Ба оне ки пешаи ҳамин кипи шидан ӯ худаш хез хабар дод ки ҳамин кор мешавад. Яъне ки ҳамара зинда кард, ҳамара тарафдорои худша. Ва оне ки $4 миллион аллакай барои кӯмак кардани ӯ дар ин судебни корро ҷамъ кардан тарафдорош, ин бозам нишон медиҳад ки тарафдор ӯ дорад. оё чӣ гуна ба фикри шумо метавонад таъсир бирасона ҳамин корҳое ки зидди Трамп рафтаестай дар интихобот, агар ки ӯ номзадии худша монад? Метавонад ба плюсш бошад Доналд Трампа ё ин ки ба минусш, агар ки ба фоидаи Доналд Трамп шавад. Чӣ гуна ин корҳо метавонанд ки сабаб шаванд барои бурд кардани Доналд Трамп дар интихобот? Агар ки зарар шавад, чӣ гуна метавонад зарар шавад? Шумо ҳам кам бинависед фикрҳои худтона ягон чи интереснӣ мешавад ба фикри ман. Не? Дар видео лайк мондана фаромӯш накунед.
ҳамада хайр то видеоҳои оянда.